ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. ба шумо тамошои хубро таманно дорам. то охири видео моро дастгирӣ кунед. даиҷа боша мо барои ганҷина пуфак заказ карда будем. ина пуфакора дам кардем. ози ҳардумон ана украшат мекунем хонора. пага яду дугона чашм мебиёя. хай мешинан ёака. ин якум ден ражении кӯдакма мо қайд карда истем. ай ганҷинара ана хай оли ба 10 солагиша дар мактабаш калон када метием. ина дӯстони азиз, торти ман тайёр шид. торт кардам. рости рецептша навор накардам, барое ки ана рости видеода чӣ хеле ки хушрӯ намеоя. ҳозир ина ира хушрӯтар карда сеюм торт маин дар ҳаётам хайм хе омадак барои духтарҷонма. ина акум мебарем столда мемонем. асаля, далер, ганҷина. Именинница. Да. Именинница 9 лет. Давайте кушайте. ина ману ганҷинаҷон рафтем айшар пушокхарӣ. ана як курткачаи висени гирифтем, надоштем. ина мира харидем. нархшид 10,000 1999 10,000 бигем. 10,000 да харидем. беҳад маъқул шид. ози курткош уже ғавсай гармай барои мерафт. ози камтарак харид кардем. ина попушира харидем 1700 рубл. 1699 1700. беҳад попуши ба қуввати хушрӯ. ина пуштота дор кани ганҷина. беҳад маъқулум шид. ҳоли брюкчаҳои сиёкати юбкаокати аҷоибо хушрӯ мешаванд. ба ина сапагичаҳои навкати. ина барои бачаҷонам висени харидем. ана хушрӯи 1520 қати комбинзонаш. ира камтар калонтарша гирифтем ки тирамоҳ да насиб боша мепуша мактаб як бора. комбинзонаш кати. комбинзонша чен накада гирифтем. чен будай хушрӯ. даиҷа боша ози ман давида почта рафтам. ҳамин заказонма гирифтам. ира ман ай мусулманская одежда заказ кардам. ҳозир қати шмук шуда мебинем. кучи хеле будай. материалаш беҳад хушрӯ. намедонам ҳозир ман дар ин медорам ё ки не. шавҳарам мега ба фикрам баъди таваллуд карданат мепӯшӣ. майда нест. гуфтам ҳоле мебинем. почаш катиай ана 1800 рубл. ина беҳад хай материалаш маъқул шид. ҳозир боб ман пӯшида мебинам чӣ хел мешавад дар танам. бо хай чӣ мекунем. неки материалаш аҷоиботай хушрӯ. имрӯз камтар бекортар будам. духтаро ана золаи самбуса гирифта мондам. пеш ман роғани ана алейна кати мекардам. варақӣ намеомад. баъд як хоҳаракам гуфт ки чӣ роғани гов кати кун бовар кунен дубора карда истам. хе варақи хушрӯ омада истай. ана бози зволача гирифта мондам. насиб боша пага шавҳарам мебиёяд самбуса мекунам. барои ана сари хӯракша чорта мехӯра шикамаш сер мегарда. даиҷа боша ман 2 звола гирифтам. ина ҳозир бо як қатори дига мекунам. ҳозир ганҷина гуфтам салофан бурида те. ина ҳозир салофанам мепӯшонума. ба насиб боша бо айболош мечинам. ба дар холодильник мемонам. даиҷа боша ай морозилник фаршора бировардам. ана пиёза майда кардам. ба фикрам фаршам бисёра. оли бо як дутаи дига пиёз хушк мекунам. хела мешава. барое ки ман ден раждения духтарам да пухта будам. дар морозилка мондам самбусая пухта. ана дута гарм карда саҳро хӯрдем. хела пухта будам. як 50 та пухта будам.
дамо ҳаво ана боронияй салқинак ҳаво беҳад нағз мирабинем барфу харияд ошида истай агар дига барф набора агар беҳад ҳавоҳо нағз шидай уже мо курткои весенӣ пӯшида гаштем гӯдакҳо дар каникулай ганҷинада то 3 апрел дар сар мешава ай 24 то 3 апрела насиб боша баъд дарс мерава 3 барои ҳамин камкам пӯшокхарӣ рафтем пӯшокҳоро харидем тайёрӣ дида истаи духтари ман ба мактаба ман муҳаммадҷонам мактабда номнавис карда истам документоша тайёр кардам запис кардам чириз госуслуга насиб боша рӯзи чоршанбе мерам барое ки рӯзи сешанбе мерам шавҳарма прописка мондан корай да хона приём дорум да ана гинекологда намерам барое ки ана ман ҳамон рӯз фмс мерам қати шавҳарам то ҳатто мактаби бачам рафта наметонам номнавискунӣ рӯзи чоршанбе баъд уҷа мерам насиб боша агар ин ҳамсояе ки ҷое омад ай магазинай чун урусо чӣ халан ана сактяшона мегардунан қатишон деҷа боша ман электричкада калуга рафта истам духтаро барои переселение ана барои переселение мерам ку чанд суму метиҳан мебинем ана имрӯз рӯзи коришай ай чӣ дидам интернет хавози мерам насиб боша 1 соатда мерафтай и экспрессай экспрессда билет гирифтам ана ҳамхе обычныш арзонтараю не ки соати 10 буд барои ми барвақттара ме чӣ кати омадам экспресс кати 1 соатда а дигариш 1 соату 20 минутда меомадай шикамакоя сер кардам инака тамошо кардам рафта истам иқа эфир кардам ки эфирм часпид барои ки иҷа ҷангалошам ҳастай эфир чӣ нашидак не да иҷа боша ман самбусома рост кардам насиб боша ози обеда самбуса мехӯрем ана озе мемонам дар духовка дина дар духовкаи газам нон кардам бовар кунед нонуман қабезеб омадак ана болош кор намекардай дига намепазам нон фақат хлеб мехарем ака ана дайҷа боша ози мо самбусаро мемонему мешинем обед мекунем дайҷа боша духтаро самбусаома пухтам гирифтам беҳад самбусаи хушрӯ омадак ва рақин ана ҳамин секунҷаша намедонам чӣ хеле дар листам кам мебара барои ҳамин ози 4 кунҷа карда истам ки бисёртар бараву тез пазуму ана ҷонма халос кунам ай пеши ҳамин духовка мо да иштиёи таом касоне ки хӯрда истанд шумо дам ҳамчунин дӯстони азиз ина даиҷа боша духтаро айвел бири заказома овардам як пакети калон ина иш конверте ҳозир ҳамаша кушода нишон метиҳам и барои випискамака тайёр кардам ина хеле сафед гирифтам гуфта намешава яки духтарча боша агар ҳоли пага насиб боша узи мерам скрининг баъд мефаҳмам полша бо аниқтарша даиҷа боша як блок памперс гирифтам хагес намедонам рости ман 7 сол пеш памперс дар тоҷикистон мегирифтам ба фикрам ҳамин созай гуфта 50 тагаша гирифтам як ҳозирашда фенум сӯхтак ба як фен заказ кардам айвел бирис чихе хушрӯ када упаковка мекунам мада ҳамиш маъқул шид рости ҳамин чиай ман намедонам аёдам буромад чӣ заказ маи и салфеткаи влажняй 3 тага заказ кардам 200 чанд рубл шид 300 чанд рубл аёдам буромад сета хай гуфти урусо ки на первое время хватит баъд даиҷа боша як гӯшковар гирифтам барои нинича ракам даиҷа боша ина як персипка гирифтам ира набор када гирифтам комплектша баъд даиҷа боша детская пена для ванны будаст калон 400 грамм 200 чанд рубл буд бесоли бача ана ин шампун детский ай 0 ай ҳамин рӯзи таваллуд шидагишай баъд
гел для душа гирифтам барои ниничаакам. Ина комплектша гирифтам, наборша. Беҷа буша як полотенце гирифтам. Ҳамин цветша гирифтам, на духтарӣ, на бачагӣ. Ина духтаро ҳозирашта ҳамаи капушокора гирифтам барои больницара. ҳамиам қариб 15 000 шида, коли ҳичи нест. ана ҳозир иҷада обзор мекунам. Я сланси барои больница гирифтам. баъд иҷада сета полотенца, айвелберис, ҳамаи чизома гирифтам. барои больницама гирифтам. инаи барои нинича. баъд инаира гирифтам. беҳад тунукак будай. хайра мепӯшонам, худо хоҳад говурада мебандам. даиҷа боша халат гирифтам барои больница. шалпушак сорочки шиқати. ҳозираш да я соска гирифтам. И каратоли бо заказ мекунам то таваллуд карданма. иҷада барои соска қапак. ба дута шапкача гирифтам. ина бо якта ихелӣ гирифтам. ина и чиз мада беҳад маҳқул шид, уқа қимат нест. ана бежави доштам, духтарӣ буд ва я хоҳарам дароӣ кардам, барое ки ана сафед мегирам, гуфтам сафед гирифтам. ина барои бачаҷона. хай худованд ҳамаи бефарзандора худоҷон фарзанддор кунад ва оям ҳама хеле хурсандӣ кунанд иншааллоҳ. духтарое ки ҳастанд дар канали ман, хоҳарои азиз, худованд ба ҳамин ҳамхелӣ рӯзорам ба шумо насиб бигардонад. баъд ин барои виписка ҳай айтагаш оли тункак шабо мегирам. корзина да мондагиай оли заказ накардам. ҳарам ин пособиамда 8000 7000 да заказ кардаистам. И барои виписка ҳай сафед гирифтам. беҳад чизи хушрубдай 957 рубл шид гирифтам. арзон шидай. ба наскича надошта, инаи муносиб омад. наскича иш саб сафеди бад будай. инаи ранги худаш ҳоли бо шапкачашам мегирам ам хеле. анаи шампунуш набораш комплектчаш. ана ира больница мебарам. хай памперс, баъд сета влажная салфетка. хай ҳозирашда ҳамиқа гирифтам. ҳоли бо насиб боша. ана пӯшокоша бисёртар мекунам барои больницара, барои хонара, ки ман ай больница биём хай дара кӯча намебурам.